Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Риш дар хоб. Риш дар хоб далел бар ороиш ва ҷамоли мардон аст ва домодӣ ва шавҳари эшон аст. Дар ривояте омадааст ки тасбеҳи яке аз фариштагони илоҳӣ чунин аст: муназзаҳ аст худое ки мардонро бо риш ва занонро ба гесӯ биёрос. Агар касе дар хоб бубинад ки ришаш баланд аммо ба андоза ва мутаносиб аст, кори домодӣ ва зиндагии ӯ дуруст мешавад. Аммо агар бубинад ришаш ба қадре баланд аст ки аз ноф гузаштааст, ба ғам ва андӯҳ дучор мегардад. ва агар бубинад риши худро бо қайчӣ дуруст мекард, дар вазоифи шавҳарӣ вай дораи умури манзил мувозабат ва расидагӣ дорад. ва агар бубинад риши худро хизоб мекард, вале ранг намегирифт, вазъ ва ҳоли худро аз мардум пӯшида нигоҳ намедорад. агар бубинад риши худро ба замин мекашид, аҷалаш фаро расидааст. агар бубинад риши худро аз таҳ тарошидааст, ё бубинад ки кӯса аст ва ҳеҷ риш надорад, пас зиёни молӣ дучор мешавад ва ҳурмат ва эҳтиромаш низ коҳиш меёбад. дар баробари ҳамаи ин, ҳамзамон риш дар хоб бойгарӣ, бузургиву ҳашамат аст. агар мард хоб бубинад ки ришаш дароз шудааст, соҳиби давлату шӯҳрат ва зиндагии серупур мегардад. дар хоб риши худро тарошида дидан рехтани обрӯву нуфуз аст. ҳар нафаре ки дар хоб ҳамсару ҳамриши худро тарошида мебинад, мушкилаш ҳал мегардад. бемор бошад, шифо меёбад. писарбачаи наврас худро бо риш хоб бубинад, нишонаи бад аст. риши сибсиёҳ барои мардон дар хоб ба бойгарӣ ишора мекунад. риши сурх дар хоб дидан аз тақводориву порсоӣ нишона аст. зане ки дар хоб худро риштор мебинад, ҳеҷ гоҳ таваллуд намекунад. рафту зани шавҳардор бошад. чунин хоб дидан нишонаи аз шавҳар ҷудо шуданро дорад. агар зани ҳомила дар хобаш худро риштор бубинад, писареро ба дунё меорад ки баъдан сағира монданаш эҳтимол дорад. риши сафед нишонаи эътибору манзалат аст. мӯйлаб. дар хоб қайчӣ задани мӯйлаб нишонаи риоя намудани суннатҳо аст. мӯйлаби худро дарозу хабз хоб дидан маънои онро дорад ки дар зиндагии шахси хобдида ҳодисаи ногворе сар мезанад. мӯй дар бадан. нафаре ки дар хоб дар кафи даст ва тамоми рӯи худ мӯй мебинад, қарздор мешавад. мӯй дар дигар аъзои бадан нишонаи бойгарӣ аст. агар шахси тоҷир дар хоб мӯи худро дароз бубинад, дороиаш дучанд мегардад. ҳамзамон мӯи кӯтоҳ ба кам шудани давлат ишора мекунад. агар нафаре дар хоб мӯи баданашро бо оҳак тоза карда, агар бой бошад, муфлис мешавад ва агар камбағал бошад, бой мешавад. рафту мушкиливу ташвиш дошта бошад, рафъ мегардад. бемор бошад, шифо меёбад. қарздор бошад, қарзашро бармегардонад. мӯй дар сар нишонаи бойгарӣ ва дарозумрист. бофтани мӯй дар хоб нишонаи амалӣ шудани корҳо ва молу мулки худро аз зиёну зарар ҳифз намудан аст. агар нафаре дар хоб бубинад ки мӯи сараш дар моҳҳои ҳажневу дигар моҳҳо тарошида шудааст, аз бойгарӣ маҳрум мегардад ё давлати роҳбари худро нобуд месозад. дар хоб дидани мӯи тарошидаи сар нишонаи хуб аст. шахси чунин хоб дида ба ҳаҷ меравад, ба шарте ки дар моҳи ҳаҷ хоб дида бошад. агар нафаре аз соҳибкорон мӯи худро дароз бубинад, тиҷораташ афзун мегардад. мӯи сари худро дар хоб сафед дидан нишонаи расидан ба обрӯву нуфуз аст. агар нафари сарсафед мӯи сари худро сиёҳ бубинад, мавқеаш дар зиндагӣ тағйир меёбад. шона кардани мӯй ва риш дар хоб раҳо ёфтан аз ғаму андӯҳ, баргардонидани қарз ва ба орзуҳо расидан аст. кандан ё чиндани мӯи сафед маънои ба маслиҳати калонсолон гӯш накардан аст. агар нафари камбизоат дар хоб сари худро сафед бубинад, қарздор мешавад ё ба маҳбас меафтад. зан сари худро сафед бубинад, шавҳараш занбозӣ мекунад ё бо зани дигаре ошиқ мешавад. марди зандор мӯи пешони худро дароз бубинад, зиндагии хуш насибаш мегардад. марди безан мӯи худро хоб бубинад, зани зебову порсое меёбад. дар хоби зани бе мӯйро хоб дидан нишонаи сарзадани муноқиш аст. ин буд якчанд маълумоте ки дар бораи мӯйҳо, яъне ҳамун мӯй
буд мо таъбир намудем. худованд ёру мададгоратон бод.